ана дӯстони азиз, хурсандӣ болои хурсандӣ. дуо мекунем ки дар хонадони ҳар яке шумо намқи тӯю тамошо бошад. Ҳама ҷавонои мо ба мисли анами шаҳбача соҳиби зан шаванд. ана ман як қиссаак нақл мекунам бари бачакҳои зангир. гӯш кун мара э ҷура, маслиҳат метум тура. хоҳи бойбача шудан, бо ман Россия бира. ман будам як берӯзӣ, надоштам ризқу рӯзӣ, пеши корам буд сияҳ то рафтани Россия. илму амалам кардан, қариб касалам кардан. то ки равам раҳи дур, чашми душман шава кур. ин шуда история зиндагӣ дар Россия. росту дурӯға гуфтум, дили уруса ёфтум. ойликам $500, сефи пул дар таги сар. хонамон телефон кардам, соз кунед хонаву дар. ай кӯчаҳо ҷамъ шидум, дар як сол одам шидум. ай ҷаври кори сахта, худ ранги вандам шидум. хонаву дар как нада, арӯс ёфтум сарбанда. насиб боша мехарам якта мошини лада. як рӯз кардам телефон, гуфтум эо чаи ҷон, ма тоқа дилгир шидум, яъне ма зангир шидум. очам гуфт мо тайёрем, ай ҳолу дарак дорем, ба духтари холата насиб хостгорӣ мерем. яке кадам андеша, намегирам махеша. оча биги ай қишлоқ, якта духтари пеша. хулоса арӯс ёфтан, хоки долара бехтан. тӯй гузашт дар ресторан, ном ба номи Россиян. шугр бойбача шидум, соҳиби дача шидум. баъди як сол ҷураҷон, отаи бача шидум. шукронаи хонаи обод, падару модарам шод. халқи тоҷик зинда бод, Россия поянда бод. ин буд барои бачакҳои зангир. ҳама вақт бачаҳои зангир сарбаланд бошед. дуо мекунем ки як сартона ду сар куна. бозам бармегардем ба сари рақсу бозӣ, хушиву хурсандӣ. албатта ду ҳунарманди ҷавон дар хизмати имшабаи мо ва шумо ҳастанд. албатта Фарухҷон ва Беҳрӯзҷон. ҳардуро барои саҳна даъват мекунем. сарҷам рақсу бозӣ. марҳабо.